салом алейкум дӯстони азиз, тарзи кори масъуло кушодаро аз китобчаи маркази миллии тестии 2026 идома медиҳем. шарти масъала 18 чунин аст: ҳиссаи массаи элементи дуалента дар оксид нисбат ба ҳиссаи массаи оксиген 1,5 маротиба зиёд аст. Массаи бо грамм 5 моли оксидро муайян кунед. барои масъалаи кор кардан мо чӣ кор мекунем? Нигоҳ кунед. формула умумии оксидро менависонем. элемент О. пас аз ин ҷо мо намедонем ки масси оксид масси элемент чанд аст. X мегирем, масси оксиген ба 16 баробар аст. пас мо як баробари тартиб метем. X тақсими агар X тақсими 16 гирем, ин баробар 1,5. X ро муайян кунем. 1,5 зарби 16 ин баробар мешавад 24. маълум мешавад ки масси атомии элемент ба 24 баробар аст. пас ин элемент магний аст. пас формулаи оксидро муайян мекунем. магний О. массаи молярии оксидро ҳисоб мекунем. 24 ҷамъи 16 40 мешавад. агар 40 грамм моламон агар баробар 1 молро ташкил диҳад, массаи 5 мол оксидамон чанд грамм мешавад? X баробар массаи 5 молаш баробар 200 грамм. яъне ҷавоби дурусти мо 200 грамм аст. акнун масъалаи 19 ва 20ро шумо бо чунин тарз кор карда метавонед. ташаккур зиёд ба диққататон.